ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм база ҷойгир мебошад. Аз ин тараф чордумаи гардиши фурудгоҳ ва рост роҳ ба сӯи Садбарг, ин бошад домои сеюм база ва аз ин тараф жил массив. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Якум блок мебошад дӯстони азиз. Аз 12 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад. Мана ҳамин хона. Якта тиреза, дута тиреза, теғзона, боз сеюм тиреза аз бар. Дӯстони азиз, дари хона дари замонавӣ мебошад дӯстони гиромӣ. Ҳам бо парол, ҳам бо чип, ҳам бо отпечаток пальца ва калид кушода мешавад. Медароем ба дохили хона. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад дӯстони гиромӣ, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ тиреза дорад бо масоҳати тақрибан 75 метри квадратӣ. Дар дуюм ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. Худи бино аз 12 ошона иборат аст дӯстони азиз. Ду талиф дорад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. Кӯчаи Айнӣ мебошад, маркази шаҳри Душанбе. Хона бо таъмири нав таъмин аст. оли таъмираш як моҳ ҳам нашудааст дӯстони азиз ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Наворона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Наворона шуруъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад, прихожа, роҳрав аст, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона ва якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ҳоҷатхона шуруъ мекунем. ҳоҷатхона дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст, кор мекунад. дар инҷо ҳамомам низ дӯстони азиз системаи вентилятсия дорад, мошини ҷӯмашӯӣ ҳаст. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. чихеле ки гуфтем духонагаи пурра ҳаст, ошхонашам тиреза дорад. ошхонаи калон мебошад дӯстони азиз. бениҳоят чизи хуб аст. фишори обам чихеле ки мебинед бениҳоят баланд мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз. ва тирезаҳои хона бошад тарафи пеши биноро нигоҳ мекунад. ҳамаи мебелу техникаи хона нав, босифат, қимат ва замонавӣ мебошад дӯстони азиз. ва ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хуб аст. ва дар дохили дуюм ҳуҷра боз мана ҳамин гуна балконча ҳаст дӯстони азиз. албатта ки ҳуҷра тиреза дорад ва дар дохилаш боз теғзона ҳаст. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 1,50,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. муомилаи хуб дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонандаро викнанд. рақамҳое ки охирашон 0733 мебошад. ватсап доранд аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотиррасон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. на дар савдо, на дар нархгузорӣ умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.